Салом алейкум дӯстони азиз, созед нағзои саломатиё хубай духтаро грандиозная акция рафтаиста янами магазинда ҳамаи либосҳои туркӣ доранд. ҳам арзон кардиян сарафананчикое ки мисол 350 сомон буд, турецкиё якм сорта 200 сомон кардагиян. Медонам ки бисёриё анам хеле либосҳои хушрӯи туркӣ мекованд. Марамат бозори Корвон тарафи Тилобозор 8 дарвоза 3 магазин мешава. Инами 8 дарвоза ки ворид гаштем ряди магазинҳои шишагӣ духтарако 3 магазин сарафанора диден хушрӯгиша тоза турецкиян 200 сомон 350 сомон буд, ҳозир 200 сомон шудагай. муштариёра бинен чихел бисёрай духтарако баъд интихоб иҷада хеле зиёда. Чӣ намуд кофта, сарафан, двойка чизе ки дар кор боша марамат метавонен биёен айпеш бинен беҳад хушрӯвай борошо нигоҳ кунен. Эксклюзивни либосакҳои мактаби касе мекофт ҳатман биёен аз ин нуқтаи савдо меёбен. Кофтичкаҳошона бинен, охи моделакора бинен. Ай чанд сум кофтичкаҳотон сар мешава? Ай чанд сум сар мешава духтаро? аз 100 сомон сар мешава кофтичкаҳои туркӣ. Ина духтаро 180 сомон ай ҳамаҷода инамик туркӣ аз 180 сар меша. Леки иҷада шумо аз 100 сомон сар мешава кофтичкаҳошон то ҳамин 180-200 дада. Хулас ина бинен охи чихел хушрӯчаян оригинало. Мана ин модело Тошкента нишон додагӣ будам. Ҳозир биёен ана ин нуқтаи савдода турецки якм сортоша метавонен харидорӣ кунен. Бинен охи чихел хушрӯй. Аз синфи 1 то синфи 11 размер ҳастай. Мана ин сарафаное ки гуфтам ки акция шудага ина диден размеро ҳамаш ҳаст. Сифатҳои хеле олияй духтарако. Турецки тоза 350 кам набуд, ҳозир боша 200 сомон аксияи калонтарин духтарако. Мана чомна сини сери сиёҳ чӣ моделе дар корайтона дар ин нуқтаи савдо аз синфи 1 то синфи 11 базур меёбен. нигоҳ кунен чихел хушрӯ. Мана беҳад фасонай моделҳои беҳад хушрӯвай духтарако. марҳамат боварӣ дорум омаден бо маъқултон меша. материалҳои ира бибинен охи чихел хушрӯвай. Мана беҳадам материалҳои сифати олӣ. Мана интихоби хеле зиёд. кофтичкаҳора бинен. Мана ин сарафанчикҳора бинен духтаро. Мана бинен чихел сарафанчикҳои хушрӯ доранд. кофтаҳои фасон доранд. дар ҳақиқат ҳам кофтаҳошон аҷоибот моделҳои хушрӯвай. нигоҳ кунен. анози я двойкара нишон метем тона я тройкара аҷоиб хушрӯвай ма барои кӯдакон гирифтум. качествоҳошон да гап нест. нигоҳ кунен духтаро. и нархаш 220 сомонай. кофта дора, галстук дора, анамхай жакет дора. қаз зурай духтаро качестваш боварӣ дорум шумо да маъқул мешава. аз ин серишам ҳаст. ина сиёшам аст, серишам астай. бо биёен ай пеш тамошо кунен. ина нигоҳ кунен. кофтичка ина размерои калон духтарако бинен чихел эксклюзивни либосакое ки дигар ҷода нест. ин нуқтаи савдода шумо пайдо мекунен. мана ина кофтичкора диден хушрӯгиша. ана ин двойка, ина ин тройкора гуфтам духтарако. нигоҳ кунен. ин вайшам кофташам беҳад качестваш зурай. баъд жакетшам хушрӯвай. ина бо биёен хитон ай пеш бинен. мана доставка духтаро касоне ки имконияти омадан надоранд рақамошонам мемонем дар рӯи экран. марамат нависен доставка доранд. ира бинен охи кофтичкаҳои зулайхо бо кӯдаконашам омадай диден аҷоиб хушрӯ. мана моделҳои фасон турецки якм сорт касседа дар кораи духтаро нависен бо катихчон ҳам суҳбат шавен. инаи вишивкадорошона бинен. инаи моделдора бинен охи ишаишда фасона ишаишда фасон духтаро ҳамаи моделҳо ҳастай. аз синфи 1 то синфи 11 иҷада шумо метавонен размер биёвен. духтаро як бор дигар такрор мекунем. бозори Корвон тарафи Тилобозор 8 магазин 8 дарвоза 3 магазин. ряди магазинҳои шишагӣ мешава. инчунин либосакҳои туркӣ бисёр доранд. либосҳои кӯдакӣ фатачои хушрӯ. инаи фатаҳотон ай чанд сум сар меша? балниё. ина нигоҳ кунен турецки тозо якм сорто касе дар кор боша ина 300 сомон сар мешава. венздею дигар намудо ҳама намуча доранд. юбкаҳои хушрӯ. хулас чизе дар корай ҳатман омада ай пеш бо тамошо кунен. мана нигоҳ кунен духтарако юбкаҳошонам хушрӯвай. диден сифатҳои беҳтарин ябучни юбкаҳои хушрӯра танҳо аз анами нуқтаи савдо шумо пайдо мекунед. диден моделҳои фасонак. мана беҳад хушрӯ.
اینا کدامش در کار میشود دخترکو بو بیاین ای پیش بینین اگر نورد خوش رو ندیدین میتوانین نویسین شونا چون دستافکا دوران صورت میپرتن انتخاب کنین در و как دستافکاتون میکنن صفاتای اولی دخترو تازه турецкий مانا چی نمود در کارایتونه چی размер در کارایتونه از این نقطه سودا با آسانی پیدا میکنه مانا ببینین اخی اکسکلوزیوی لباسکای مکتبی اینای مدلشون هم خوشروی مانا کسی که اومده بزرگ دیگه میدونه که چیزی خوشرو یافتن به حد خیندگ چیزی که همه نداشته باشه پس بیاین نمی بزرگ کاروان نمی نقطه سودا ده لباسشون همش خوشروی نگاه کنین اخی کوفتچکا چوره عجیبوتن هم صفاتشون هم مدلشون مانا ببینین چه فسونچاین خلاص رقمشون هست با همراهشون هم صحبت شوید